Yo, two boys, Sioma, Fit, Shahrom Abduhalim, Sabtyovoz аз студияи Шаҳром медиа. Очаҷон ба орам гузашта ман надидум, хандата егли боғи умеду ман надидум, шукуфтанта дидум, қомати хамтанаки надидум, шодита ашки шури чашми намуд, гирифтай нури рута сумкама ҷам кинен оча, мара камай вақту ма ғариби мерам, очаҷон дуо кинен дар ҳаққам, ма бирам очаҷон хайри хиш кинам, қатиам хандаи лабум дуруға, да дили марам ғамай, дилда садазор фикр дур мешамай, ватанам дур мешамай, дӯстои наздик дур мешамай, модарам маи ҷада монда меравум, ними зиндагима лаҳзаҳои хирсандии давраҳои кӯдакима, ҳарчанде кӯдаким олям, ман назари очанданеки ма ваъда додум, кор мекунам расм аҷдада, партофта дарсу мактаба орзуҳои ҷавонима, ма бояд касе бишам ки пеш барам зиндагима. ғарибӣ пур аз дарду ғам, меҳри модар ҳаст дар дилам, дурам имрӯз ман аз ватан, ёд кардам рӯи модарам. ғаме бисёр додум та ашки чашмота қохо оча дуо бите бачата, ба ханда гиселки мара, ай дари хонат, ай ту дур ғарибӣ мерава, бачаи иркат, ман намедонам кай миём, чӣ вадаи дуруғатум, чӣ мара интизорай, ман намедонам худу мулки бегона дурай, ту очаҷон нигоҳ ки хита, очаҷон савта хамнака, пеши дӯсту душман да сутуни хона подар буд, наки рафта гай дунёма дига кида умед кунам, ба ғайри худо, фақат ай худо талаб дорам ки нигабон бошам, ки дубора мада бирасона дидори очама, маҷбур намебудам то қа намемондам очама, намешидам ғариб намедидам и дарди ғама, ма дур мешам ай ватанам ки мефама ғами мара, бачаи иркат мерава очаҷон хай то дидора. ғарибӣ пур аз дарду ғам, меҳри модар ҳаст дар дилам, дурам имрӯз ман аз ватан, ёд кардам рӯи